Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Ман Абдусалом аз шаҳри Бирмингеми Британияи Кабир. оё дар ислом қайд кардани рӯзи зодрӯз ҷоиз аст? ҳамин гуна суолро Оиша аз шаҳри Чикагои има аз мо пурсидаанд. агар қайд кардани зодрӯз дар ислом ҷоиз набошад бо сабаби амалҳои ғайриисломӣ, пас оё ҷоиз аст ки дар рӯзи зодрӯз дӯстону наздиконамонро даъват кунем ва нишастҳои исломӣ гузаронему навъе аз фаъолиятҳои исломиро амалӣ кунем? ва суоли ба ҳамин монанд. номи ман Абдулмуиз аз шаҳри Кашмире ки Ҳиндустон ғайриқонунӣ дар зери мустамликаи худ даровардааст. суоли ман ба шумо: оё ҷоиз аст ки касеро бо зодрӯзаш табрик гӯем? оё ин дар ислом ҷоиз аст? ин се суоли пурсидашуда ба мавзӯи зодрӯз тааллуқ дорад. суоли якум: оё қайд кардани зодрӯз ҷоиз аст? суоли дуюм: агар дар рӯзи зодрӯз фаъолиятҳои ғайриисломӣ амалӣ шаванд, пас қайд кардани зодрӯз тибқи фаъолиятҳои исломӣ ҷоиз аст? ва суоли сеюм: оё ҷоиз аст ки дигаронро бо рӯзи зодрӯзашон табрик гӯем? аввалан, оиди қайд кардани зодрӯз, паёмбари дӯстори мо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки дар ислом танҳо ду ид вуҷуд дорад. ду иде ки ҳарсола ҷашн мегирем: Идулфитр ва Идуладҳа. якумаш баъди анҷоми Рамазон, яъне Идулфитр, ва дигараш Идуладҳа ва ё иди Қурбон. мо ҳамагӣ ду иди ҳарсола дорем ки ҷашн гирифтани онҳо ҷоиз мебошанд. ва ҳамчунин паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа иди мусалмонон аст. аз ин рӯ мо як иди ҳафтаина ва ду иди солона дорем. барои ҳамин ҳар иде ки солона қайд карда шавад, ҳар сол ҷашн гирифта шавад, ғайри ин ду иди исломӣ, иди фитр ва иди Қурбон, онҳо бархилофи дини ислом мебошанд. рӯзи мавлуд аслан ба фарҳанги ғарб мансуб аст. одамон онро ҷашн мегиранд, вале он ба фарҳанги исломӣ ҳеҷ алоқае надорад, балки он бархилофи ахлоқи исломӣ аст. аз ин рӯ ҷашни он ҷоиз нест. ҳар ҷашнворае ки дар асоси солона ҷашн гирифта мешавад, чӣ солгарди арӯсӣ бошад, чӣ рӯзи ошиқон бошад ва чӣ рӯзи модарон ё рӯзи омӯзгорон бошад, ҳамаи ин рӯзҳои махсус ё ҷашнҳои солона ғайр аз ду ҷашн, ин ду иди исломӣ, дар ислом ҷоиз нестанд. агар шумо маҷлиси хайр ё ҷамомади табрикотӣ гузаронед, ин боке надорад. агар шумо издивоҷ доред ва ҷашни арӯсӣ гузаронидан мехоҳед, ин боке надорад. то он даме ки дар ин ҷашни арӯсӣ амали ғайриисломие анҷом дода нашавад, ин ҷоиз аст. ҷашн гирифтани корҳои хайр ба монанди издивоҷ ва ё хатми мактаб як маротиба дар ҳаёт мушкиле надорад, вале онро одати ҳарсола кардан, барои мисол шумо солгарди арӯсӣ мегӯед, ин дар ислом ҷоиз нест. ин қоидаи асосӣ мебошад. ва дигар сабабҳо низ ҳастанд барои ҷоиз набудани ҷашни зодрӯз. аксар аз амалҳое ки дар рӯзи зодрӯз анҷом дода мешавад, бархилофи таълимоти ислом мебошанд. барои мисол, агар шумо таърихи тортро варақ занед ки он чӣ гуна дар рӯзи зодрӯз пайдо шудааст, пас шумо мефаҳмед ки он дар замонҳои юнони қадим пайдо шудааст. дар он замонҳои қадим онҳо тортҳоеро тайёр мекарданд ки тортҳои асалӣ буданд, шакли доира доштанд ва ба моҳ монанд буданд. ин ба хотири ибодат кардан ба худои моҳ буд. он торти доирашакли асалӣ ба моҳ монанд буд. онҳо дар болои торт шамъҳо мегузоштанд, он гуна ки ин амал ҳамчун ибодат ба худои моҳ буд. ҳамчунон, агар шумо таърихро варақ занед, пас мефаҳмед ки дар асри 15 дар олмон барои зодрӯз тортҳо омода мекарданд. ҳамчунон ин одат дар таърихи румиҳо ва дигар номусалмонон низ ба назар мерасад. имрӯзҳо дар мо шамъҳо мемонанд, вобаста аз он ки соли шумо ба чанд расед. агар 10 сола бошед 10 шамъ ва агар 20 сола бошед 20. гоҳе онҳо як шамъ зиёд мегузоранд бо мақсади он ки ту боз як соли дигар зиндагонӣ хоҳӣ кард. ва дар ин мавзӯъ бисёр фикрҳову музокироту хурофот вуҷуд дорад. баъдан мардум табрик мекунанд, баъдан шамъҳоро пуф карда хомӯш мекунанд.
шумо медонед одатан мардум оиди беҳдошти саломатӣ мегӯянд вақте ки шумо шамъро хомӯш карда ба торт пуф мекунед тибқи таҳқиқотҳо вақте ки шумо ба торт пуф мекунед пеш аз он ки шамъҳо хомӯш шаванд дар торт 14 маротиба зиёд микроб пайдо мешавад. тасаввур кунед ки мо аз беҳдошти саломатӣ гап мезанем вале шамъҳоро пуф карда ба торт микроб ворид мекунем ва ин тортро ба дигарон тақсим мекунем. ҳамзамон аз беҳдошти саломативу аз илм лоф мезанем. ин аллакай беҳдошти саломатӣ нест. ва инчунин ҳастанд дигар амалҳое ки дар рӯзи зодрӯз анҷом дода мешаванд ва онҳо ҷоиз нестанд. масалан имрӯзҳо дар аксарияти ҷашнгирии зодрӯзҳо мусиқӣ истифода мешавад ки гӯш кардани он ҳаром мебошад. инчунин зану мард ба ҳам рақсу бозӣ мекунанд ки он ҳам ҳаром мебошад ва инчунин фаҳошӣ вуҷуд дорад ки он ҳам ҳаром мебошад ва дигар амалҳое ҳастанд ки бархилофи таълимоти Қуръон ва суннат аст. муҳим он аст ки худи ҷашн гирифтани зодрӯз ҷоиз нест. сабаби дуюм он аст ки амалҳои ҳаром анҷом дода мешавад. ва суоли дуюм оё ҷоиз аст ки рӯзи зодрӯзро бе амалҳои ҳаром қайд кунем ва дар рӯзи зодрӯз даъвати исломӣ бигузаронем? даъвати исломӣ гузаронидан кори хуб аст ва шумо онро ҳар соле ки бихоҳед ва дар кадом рӯзе ки бихоҳед гузаронида метавонед, вале махсусан дар ин рӯз ҷамъ шудан, чунки ман дар ин рӯз таваллуд шудаам, дар фалон рӯзи фалон моҳ ва махсусан он рӯз даъвати исломӣ кардан, ин нораво аст. даъвати исломӣ кардан дар ҳамаи рӯзҳо ҷоиз аст, вале ҳамасола дар як рӯзи махсус ин ҷоиз нест. ва ғайр аз ин, ҷашн гирифтани мавлуди роҳбарони рӯҳонӣ, расулон ва паёнбарон ба монанди паёнбар Исо алайҳиссалом ин аллакай ба ширк оварда мерасонад. ҷашн гирифтани мавлуди шахсони машҳур ва шахсони номдор ин аллакай ба ибодати онҳо оварда мерасонад ва ин бархилофи таълимоти ислом мебошад. оиди суоли сеюм бошад, оё касеро ба рӯзи зодрӯзаш табрик гуфтан ҷоиз аст? замоне ки худи ҷашн гирифтани зодрӯз ҷоиз набошад, касеро табрик гуфтан ба рӯзи зодрӯз чӣ хел ҷоиз буда метавонад? одатан вақте ки шахс дар рӯзи муайяне таваллуд мешавад, ҳаёти ҳар як шахс аллакай аз ҷониби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала пешакӣ муқаррар шудааст. яъне вақте ки рӯзи зодрӯз мешавад, ин маънои онро дорад ки ӯ як соли дигар кам зиндагонӣ хоҳад кард. пас ин бояд боиси ҷашн гирифтан шавад ва ё боиси тафаккур кардан. аз ин рӯ бемантиқист касеро бо рӯзи зодрӯзаш табрик гуфтан, бо сабабе ки ӯ 20 сола шуд ва ё 30 сола шуд ва дар асл ӯ ба марги худ қариб шуда истодааст. новобаста аз он ки шумо ба марги худ қариб шуда истодаед ё на, ҷашн гирифтани рӯзи зодрӯз ҷоиз нест. ҳатто агар дар он рӯз ба даъвати исломӣ машғул шавед, ҳатто чунин зодрӯз иҷоза дода намешавад. ва чуноне ки пештар қайд кардам, аксарияти ҷашнҳои зодрӯз дар ҳолати ширк ва фаъолиятҳои ғайриисломӣ ва суруду мусиқиву рақсу бозӣ гузаронида мешавад. аз ин лиҳоз маслиҳати ман ба бародарону хоҳарони исломиям ва фарзандони мусалмон ин аст ки аз ин гуна фарҳангҳое ки ба хилофи таълимоти ислом ва бархилофи Қуръон ва суннат аст дур бошем ва мо набояд ки ин ҷашнвораҳои ҳарсоларо ҷашн бигирем ки бархилофи фарҳанги исломӣ ва таълимоти исломӣ мебошанд. умедворам ки ба суолатон посух гуфтам.